салом дӯстон, дар ин видео мо дар бораи программи Give Shorts гап мезанем. Бо воситаи ин программа мо метавонем пул кор кунем. Барои пул кор кардан мо программаро мекушоем. загрузка меравад, баъд ҳамин загрузка видеоамонро нишон медиҳад. ҳар як видеое ки тамошо мекунем мо да танга мегзарад, мо тангаро метавонем ба пул алиш кунем. The United States military developed a pigeon-guided missiles. Мода реклама нишон медиҳад. Реклама ки нишон дод, мода бо ҳам хел пул мегзарад. Дар реклама боша бо дополнительный пул мегзарад. Мисол 25, 50, 100 тангаи дига зиёдтӣ. Ин загрузка на реклама мода нишон доди саёзӣ. баъди ин реклама пучидан инҷода пропускат рекламу знак чоп пайдо мешавад. знаке ки ин крест мисол зер мекунем. ин мода дополнительный бонус пул медиҳад. 32 так за 32 бонус реварс. бо ҳам хел загрузка ки бучид бо мода видео нишон медиҳад. ҳам хел видео тамошо кардан мегирем. कॉल करता हूं। हमें समझा कि कैसे रेगुलर करियर जैसे इंजीनियरिंग और डॉक्टर के अलावा भी बिजनेस जैसे इसी बात को एक शायर ने बड़े खूबसूरत तरीके से कहा था, हम क्या कहें अहबाब क्या कार्य नुमाया कर गए। ва агар мо бихоем ки мақсад пул бисёртар кор кунем, квик реварда зер мекунем, ин мо дар реклама нишон медиҳад. мо мисол пул бо зиёдтар кор мекунем. квик реварда зер мекунем. ина watch смотреть, яъне тамошо кардан. мо да бо реклама нишон медиҳад. Hello, do you need money? Sure, I'm too poor. Take out your phone, download Jackpot Master Pusher on your first day to win a $100 cash bonus. No need to withdraw cash, auto pay. зер мекунем. инҷа крестика зер мекунем. мода бо дополнительный танга. ва бо ҷамо метавонем бо воситаи установка кардани приложениҳо дар телефонмон пул кор кунем. инҷа медуроем на приложениҳоро ҳамаша нишон додагиай, кадомаш чанд қадарай, мисол нархошон дар инҷа дар ҳастае, ҳамаеро мехонем. агар забони англисиро надонӣ, просто Google переводчикда менависе, перевод мекунӣ, чӣ нависагиай мегири кор мекунӣ. инҷа гуфтагиа ки ҳамин приложениеро установка мекунӣ, гирёнаш мекунӣ, 60 минут бозӣ мекунӣ. барои ин шумода 91 000 танга метавад. 91 000 тангаш 91 сент мешавад. баъд неҷа реферални ссилка меган, яъне ки ҳамин ссилкаро шумо ина копировать мекунед ё ки поделиться, мисол шер поделиться мекунед дар Facebook, мисол ягон WhatsApp-ҳаи дӯстотон дароӣ мекунед. кадоме ки агар регистратсия кунад ба ҳамин ссилкаи шумо 10% ай вай кор мекунед. масалан агар вай $100 кор кунад, шумо $10 ай коркардагӣ вай кор менед. мисол пули вай кор мекунед, просто ҳамаи компания дар шумо $10 метавад, барое ки коргари одами нав дар ҳамин приложение оварда ва 2 сенти дига падаркатон метавад. барое ки пулмона агар бихоем ки бигирем, ними ҷазер мекунем. ина айма 19 сентай. баъд неҷа калимаи визра одамия зер мекунем. инҷа айма 0.5 сент ромад. инҷа кашлокҳо ҳаста. кадом кашлоке шумо доред надошта бошед, регистратсия мекунед. мисол ҳамин кашлоки Payer дар регистратсия мекунед.
агар 35 сент кор карда метавонӣ пултона бигирӣ. Метавонем $1, $2, неки ҳама камтаринаш 35 сентае ки тез кор мекунӣ дар сайдами пула. ба ҳамин дарси мо ба охир мерасад то дарсҳои дигар.